бо тариқи квота нафарҳое ки дохил мешаванд хитон медонед ки бюҷавӣ мебошад. ростӣ гап бародари азиз, ман надидам ҳамин чиза. ассалому алайкум, чанд сумда билет бигирем ки соҳиби мошин мешавем? товба кардам худованд, то шиштани мара шумо дар барномаҳо кордор мешавед, чӣ ба баъзе шумои хеле инсоне. доруҳои табиӣ аз ширкати шифофармо барои шумо. Инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯйсар. Инчунин доруҳо барои нест кардани простатит ва зиёд кардани қувваи мард. доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда. ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Инчунин нафарҳое ки мехоҳанд ҳиҷомаи бепул кунанд, шумо ҳам муроҷиат кунед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. тамошобинони азиз, ҳатман дар канал обуна бошед ва то охири видеоро тамошо кунед. ахбороти нав. Федератсияи Русия квотаи таҳсил барои тоҷикистонёнро зиёд мекунад. ҳоло дар Русия ҳудуди 185 000 донишҷӯ аз кишварҳои Осиёи марказӣ таҳсил мекунанд, ки 68 000 нафарашон дар риштаи бюҷавӣ мехонанд. дар Федератсияи Русия дар умум 185 000 нафар шаҳрвандони хориҷӣ таҳсил мекунанд ва Федератсияи Русия низ тасмим гирифт ки махсус барои тоҷикҳо квота зиёд карда шавад. Русия шумораи квотаҳо барои донишҷӯён аз Осиёи марказиро афзоиш медиҳад. изҳор дошт муовини вазири корҳои хориҷии Федератсияи Русия. инчунин қайд намуданд, дар соли таҳсили 2023 ва 2024 квота барои таҳсили шаҳрвандони Қазоқистонро 200 адад, Қирғизистон 200 адад, Узбекистон 50 адад ва Ҷумҳурии Тоҷикистон 152 адад илова зиёд карда мешавад. моҳи марти соли равон Михаил Мишустин аллакай хабар дода буд, ки дар соли 2024 Русия барои довталабони Тоҷикистон беш аз 900 ҷой дар донишгоҳҳо ҷудо кардааст ва гуфта мешавад, ки таваҷҷӯҳ ба таҳсил дар Русия баланд арзёбӣ мегардад. ахиран мақомоти ин гуфтанд, ки дар соли 2023 беш аз 5000 шаҳрванди Тоҷикистон дар имтиҳонот барои дарёфти квотаҳои таҳсил дар Русия ширкат мекунанд. мақомот бахши маорифи Русия таъкид мекунад, ки ният доранд ҳузури таҳсилоти Русияро дар низоми таълимии кишварҳои хориҷӣ густариш диҳанд ва гуфтанд, ки рӯз то рӯз ва сол то сол квотаҳо барои шаҳрвандони хориҷӣ зиёд карда мешавад. бо тариқи квота нафарҳое ки дохил мешаванд хитон медонед ки бюҷавӣ мебошад. акнун ба қисми хондани комментарияҳо мегзарем. нафарҳое ки айни ҳол ҳамин видеоро тамошо кардесен, аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш мекунам, ки як бори дигар дастгирӣ кунен, бидроен якбори дигар ай аксия билет бихарен. билетҳои мо қариб ки тамом шидастанд. ба 1000 рубл 15 дона билетон метиҳем, ба 2000 рубл бошад 30 дона билетон метиҳем. ин шанса ай даст натиҳен. касое ки билети бисёр мехарен, ба як нафарат я 015 падаркай. номерои ватсапе ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номерои ватсап картаи Сбербанкам ҳастай. карта ба номи Мунис меброяд. сумта да ҳамин карта парто чекта да ҳамин ватсап роӣ ки тамом та соҳиби билет мешай. ҳозӣ одаме ки аз ҳамада билети бисёр харидагиай қариб 700 дона мебошад. ба ҳамин хотир хоҳишмандо бошен, агар бидроен билети бисёр бихарен, соҳиби мошин мешен. ҳамагӣ 75 дона приз дора конкурс. ҳама каса ҳаракат кунен, ҳозӣ билет бихарен. Симпон 01 нависонда: ассалому алайкум, якум комментарияра кадоми мехона Аллоҳ нигаҳбонаш боша. удачида Сорбон Сафаров. ҳазор раҳмати калон, худованд ҳамаи мо шуморо ҳифз ва ҳидоят кунад. усмон нависонда: ассалому алайкум, акаҷон мегуфтӣ ҳамин моддаи 237 қисми сера мешава ки ҷарима кунанд, ана аз озодӣ маҳрумаш накунанд. ҳамира мефаҳмондӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон. дар кодекси ҷиноии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар моддаи 237 танҳо дар қисми якумаш ҷарима таъин кардагиянд тамом. қисми дуюм ва қисми сеюм ҷарима намешава, аз озодӣ маҳрум кардан дорад. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, акаҷон ҳамин беғайр аз сезони аблава бо аз сабаби чӣ аблава мекунанд? дар моҳи июн, июл, август дар аэропортҳо меқапанд ва мефиристонанд. пешакӣ раҳмат. ростӣ гап бародари азиз, ман надидам ҳамин чиза. агар ки дар моҳҳои август ҳам яки мабодо ягон каса даъват ки кунанд, танҳо барои ба қайдгирӣ мебошад, ба хизмат ҳеҷ каса намебаранд. ман надидам ҳамин чиза. як каси дигар нависонда: чӣ хел гражданствои РФ шудан проблема нест. чӣ касе хоҳад гражданство метанд? ман ҳамқаша медонам, агар ягон асос надошта бошад, гирифта наметавонанд. гапи ҳавоӣ нею гапи мешудагиро гап занед.
шумо хуб намедонистен, маълум астай. Айни ҳол бо мегӯм ки ягон проблема нестай барои гирифтани шаҳрвандии Русия. Ва як чизи дигара мисолтон меёрам ки ин қадар одам ҳамаш ба основания гражданства намегиранд. Ҳастай баъзе нафарҳое ки айнол ҳуҷҷат меспоранд. Шерпалангов нависондай: акаи Сорбон нижинати справка ай киҷои Душанбе гирем. Аз ҷои ЗАГС мерай дар амҷо муроҷиат мекунӣ, ба ному фамилияти як справка тайёр мекунанд ки ту дар ҳақиқат оиладор нестӣ, дар қайди ЗАГС нестӣ. Ҷаҳонова нависондай: ассалому алайкум, чанд сумда билет бигирем ки соҳиби мошин мешавем? 015 ки мо приз мондагием, нафаре ки билети бисёр бихара якум ҷо кадом мекишава, ҳамуда тӯҳфаш мекунем. Як каси дигар нависондай: ассалому алайкум, акаҷон, ма постоянно тамошо мекунам. Леки савол ма ҷавоб наметен. Бахшиш бародарои азиз, баъзе ҳолатҳое ҳастае ки мо ҳамаи комментарияҳоро намехонем. Баъзе ҳолатҳое ҳастае ки комментарияҳо такрориян намехонем. Узри зиёд бародарҷони ман. Як каси дигар нависондай: рост шину фақиртар бош раис. товба кардам худованд, то шиштани мара шумо дар барномаҳо кордор мешавед. Чӣ ба баъзеи шумои хеле инсонед. Шумо бидроин барнома маъқултонед тамошо кунед, маъқулто нест тамошо накунед. Чӣ дар кораи камбудиву як кори одамизода мековен шумо? Баъзе нафарат худат миллион камбудӣ доред ба ҳамин рӯзову ба ҳамин зиндагӣ. Ман нормал нишиштагиам ба фикрам намешава ки ман рост бихезам дар пеши шумову баъд барнома кунам. Як каси дигар нависонда: ака, ассалому алайкум, саломатитон хуба? Як савол дорам. вақте ки ман дар Россия бошам, ҳамсарам барои ҷудо шудан ариза партояд, суд метавонад бе ман акти никоҳро бекор кунад? Бе будани ту акти никоҳа бекор намекунанд, вале агар ту худат розӣ бошӣ, бо тариқи давернас дар набудани худат метавонанд ки акти никоҳа бекор кунанд. Бародар ки бей нависонда: ассалому алайкум, акаи Сорбон, барои кӯдаки яксола загрант чанд сумай? барои кӯдаки хурдсол ё 350 сумай ё ки 450 сомонай. ҳамин қадарша медонам ки барои шаҳрвандои аз мақсад 18 сола боло 1050 сомона дар бар мегирад. дар ҳамин видеоҳо чандин нафарҳои дигар оиди даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ савол додагианд ки синни солаш дароз шид, тағйиротҳои нав ворид шид ё ки не. бародарҷонои ман, сабр кунен, оиди ҳамин тағйиротҳо ман информатсияи пурратар ки дастрас кунам, иншоаллоҳ видео мекунам. ман як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, ака, чанд фоиз хизмати ҳарбӣ пур шудааст? гап зан. дар шаҳри Душанбе махсус 100% буд шидагӣ. дар умум бигирем, агар мумкин 90% шидагӣ бошад. намид нависонда: акаҷон, ман гражданини Россия ҳастам, аммо дар Русия дар военӣ учёт намондагием. военӣ билети Тоҷикистон дорам. ман дар Россия мобилизатсияда қарор дорам ё ки не? бародаро, хоҳиш мекунам комментарий менависонед. комментариётона як бор бихонед. баъзе нафар хато менависонед. мисол ман саросима мехонам, баъд намефаҳмам мақсади гапи шуморо. яъне мобилизатсияда ту дахл дора ё ки не гуфтанӣ бошӣ? агар не, бародар, дахл надорад. фаридун нависонда: ассалому алайкум, акаи Сорбон, ҳамин яка писароро ба хизмат даъват мекунанд. савол ма ҷавоб ди, ака, пешакӣ раҳмат. нафарое ки як фарзанд мебошанд, худшона дар қайд мемонанд. сардори оилагӣ бояд худшона ба қайд бигиранд ва аз хизмат озод мешаванд. тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем то наворҳои оянда. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com